дар ин хона шахсе зиндагӣ мекунад ки чӣ будани сарфакори барқро намедонад. бинобар ин вақте аз кор ба хона меояд ва шом фаро мерасад, вазъияти ғайри чашмдош рӯй медиҳад. баъд вай маҷбур мешавад ки барои барқи истифода кардааш маблағи зиёд пардозад. қувваи барқро сарфа кунед. асбобҳоеро харед ки қувваи барқро камтар сарф кунанд. ин корро аз ҳозир оғоз кунед.